салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. имрӯз суҳбате дорем бо як идда коршиносон, мутахассисон вобаста ба муборизаҳои иттилоотӣ дар шабу рӯзи кунунӣ, яъне дар шабу рӯзе ки аз як ҷониб фарҳангҳо гуфтугӯ мекунанд, аз ҷониби дигар бархурд доранд тамаддунҳо ва ҳамзамон равандҳои ҷомеаи кунуниро фаро гирифтанд, ки онҳо бисёр тезу тун ҳастанд, вобаста ё ин ки бо дар назардошти манфиатҳои геополитикӣ. Ва дар ин росто нақши мо ҷомеаи шаҳрвандӣ чи аст? Кадом масъулиятро бар дӯш дорем ва чӣ кор бояд кард, ки аз манфиатҳои давлату миллат дифоъ кард, суҳбат меорем. Ва ҳоло меҳмононро муаррифӣ мекунам. Наргиз Усмонова, номзади илмҳои филология, мудири кафедраи матбуоти факултети журналистикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва Нозим Маҳмадизода, доктори илмҳои фалсафа, профессор, декани факултети фалсафаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва ҳамзамон донишҷӯён аз факултети журналистикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. 1 марти соли 2016 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни мулоқот бо намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳангоми кушодашавии муассисаҳои давлатии телевизиони варзиш, синамо ва академияи воситаҳои ахбори омма изҳор доштанд, дар шаб рӯзе ки манфиатҳо бархурд доранд ва равандҳои мутазод печидагиҳои онҳоро зиёдтар мекунанд, воситаҳои ахбори омма ҳамчун дастгоҳи пуриқтидор дар муборизаҳои иттилоотӣ бояд бештар дасти тавоно дошта бошанд, амният, суботро ҳифз кунанд ва ба фардои нек умеди мардумро таҳким намоянд, ё ин ки таҳким бахшанд. Хуб, суҳбатро биёед аз ҳамин нукта оғоз кунем, ки дар ин шабу рӯз ин нукта чӣ андоза муҳимият дорад, мубрамият дорад? Дар тамоми суханрониҳояшон, дар мулоқотҳояшон, ҳатто дар паёми ҳарсолаашон ба ин нуктаҳо фикру андешаҳои худашонро баён мекунанд. Ба ман фикр мекунам, ки ин гувоҳӣ аз муҳимияти ҳамин мавзӯъ масъала медиҳад. Ва воқеан ҳам дар ҷомеаи имрӯза, махсусан дар замони ҷаҳонишавӣ, ҳар як кишвар, махсусан давлатҳои абарқудрат, барои пиёда сохтани манфиатҳои геополитикии худ ягона чизе ки ҳадафрастар аст, ин ана ҳамин сухан аст. Он сухане ки ба воситаи, ба роҳу имкониятҳое ки имрӯз фароҳам гардидааст, онро пиёда сохтан мехоҳанд, ки дар маҷмӯъ мо дар зери мафҳуми ҷангҳои иттилоотӣ, муборизаҳои иттилоотӣ маънидод карда метавонем. Дар ин фазо як мувозинатро нигоҳ доштан барои ҳифзу ҳимоя кардани манфиатҳои миллӣ ва ҳамчунин фаъол будан ё ин ки омода будан ва чӣ хеле ки дар ин ҷо боз таъкид гардид аз ҷониби шумо, ки мо чӣ нақш дорем ва чӣ имкониятҳои дигаре низ дорем. Ва албатта ман ҳамчун як пеш аз ҳама аъзои ҳамин ҷомеа, албатта ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон ва ҳамчун як мутахассис, ки барои омода намудани донишҷӯён дар ҳамин самт масъулият бардошт дорем, воқеан ҳам як шароити хубе барои омода намудани чунин мутахассисон фароҳам омадааст. Ва албатта имкониятҳои дигаре ки ман дар назар дорам, ки дар шароити рушди технология ин пиёда сохтан ё ин ки роҳандозӣ намудан барои ба ҳамин ҳадаф расидан барои мо имконияти хубтар медиҳад. Ва албатта аз ҳамин имкониятҳо дигар давлатҳо хеле хуб ҳам истифода бурда метавонанд. Ва шадидтарин ё ин ки ба истилоҳи каме аз ин ҳам хавфноктарин, агар гӯем, хавфноктарин ҷанг имрӯз ҷанги маҳз ҳамин ҷанги иттилоотӣ аст, ки он албатта бо шуури аудитория сару кор мегирад. Донишҷӯён ва мутахассисоне ки мо имрӯз омода менамоям дар баробари аз бар намудани ин нозукиҳои самти худашон, яъне дар ҳолати омода будан, сарфаҳм рафтани худи ҳамин ҷангҳои иттилоотӣ, ҳамчунин он қудратеро бояд дошта тавонанд, ки ба шуури аудитория таъсири мусбат расонда тавонанд. Яъне таъсири мусбат расонданро ман дар он мефаҳмам, ки воқеан ҳам доир ба ин ё он мавзӯъ ва дилхоҳ мавзӯи дигаре ки имрӯз ҳамчун як ҳадафи асосӣ барои таъсир расондан ба шуури аудитория истифода бурда мешавад, ҳаминро фаҳмонда тавонанд. Як бисёр омили муҳим имрӯз ҳамин чиз ба шумор меравад. Ташаккури зиёд. Аммо мутаассифона баъзан ҳолатҳо мо шоҳид мешавем, ки он ҷавононе ки нав донишгоҳро хатм мекунанд, ба муассисаҳое ки дар ҳамин самт кор мекунанд, фаъолият мекунанд, ба кор мераванд, сарфи назар мекунанд манфиатҳои миллиро ҳам дар навиштаҳояшон, ҳам дар матлабҳояшон ва гузашта аз ин дар дигар расонаҳое ки сармоягузорони он хориҷӣ ҳастанд,
вақте ки ба кор мераванд онҳо шадидтар аз ин интиқоди беасос низ мегиранд ки дар маҷмӯъ як шуъури носолимро метавон гуфт ки дар миёни ҷомеа ба вуҷуд меорад. дар ин самт чӣ бояд кунем? воқеан ҳамин яке аз мавзӯъҳо, яке аз муносибатҳои бисёр муҳим имрӯз ба шумор меравад. аз нигоҳи сиёсӣ, дониши сиёсӣ мусаллаҳ набудани онҳоро мо ҳис мекунем ва албатта ин нукта чанд маротиба ҳам ҳатто дар семинарҳои омӯзишӣ, дар ҳамоишҳои илмӣ ироа гардида буданд ва дар атрофи он ҳатто дар робита бо кормандони воситаҳои ахбори омма баррасӣ шуда буданд. мулоқоти охирине ки бо мутахассисони ҳамин соҳа баргузор гардида буд дар назди вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин нуқта бевосита таъкид гардида буд барои омода намудани мутахассисони ҳирфаӣ ва барои ин як бисёр пешниҳоди хуб ҳам имрӯз дар коркард қарор дорад, яъне аз курсҳои поёнӣ илова намудани, яъне ба инобат гирифтани он фанҳое ки бевосита ба тахассуси онҳо алоқамандӣ дорад. пеш аз оне ки суханро ба худи донишҷӯён диҳем ки чӣ гуна шароит доранд, мехостам аз шумо пурсон кунам ки ҳамин нуктае ки пешвои миллат барои ҳамчун дастгоҳи тавоно будани воситаҳои ахбори омма дар ҳифзи манфиатҳои давлату миллат изҳор доштанд, чӣ гуна мубрамият дорад, муҳимият дорад ва шумо чӣ назар доред дар ин росто? дар марҳилаи ташаккул ёфтани ҷомеаи иттилоотӣ дар Тоҷикистон қарор дорем ва асли ҷомеаи иттилоотиро ин донишу амал ташкил медиҳад. ҳамчунин дар марҳилае қарор дорем ки бархурди қудратҳо, бархурди нуқтаи назарҳо ва бархурди арзишҳои ҷаҳонӣ ва қутбҳо ба амал омада истодааст ва ин бархурдо асосан тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, шабакаҳои телевизионӣ, тавассути шабакаи умумиҷаҳонии интернет амалӣ шуда истодааст. мутаассифона дар ин бархурдҳо на ҳама вақт меъёр риоя мешавад ва мо бояд кӯшиш намоем ки бо тайёр кардани кадрҳои баландихтисос, бо ташкил додани сохторҳои махсус дар ҳамин ҷангҳои иттилоотӣ ҳам ба сухан, ҳам ба қалам ва ҳам ба амал мубориза барем. ташаккури зиёд. хуб, дар маҷмӯъ бо ҳамун суханҳои пешвои миллат метавонем дар ин росто иктифо кунем ки бедории миллӣ дошта бошанд, зиракии сиёсӣ ва мавқеъгирии усулӣ дар муборизаҳои иттилоотӣ, чун онҳо дар ҷангҳои иттилоотӣ сарбозон ҳастанд. афсароне ҳастанд ки дар ин ҷангҳо шадидан иштирок мекунанд ва фазо тақозо мекунад, муносибатҳо ва равандҳои ҷомеаи кунӣ тақозо мекунанд ки ин сарбозон бо ҳамун яроқи худ ки қалам аст муносибати дуруст карда тавонанд ва аз ин муносибати онҳо ҳам манфиатҳои давлату миллат дифоъ шаванд, ҳам бештар муаррифӣ шаванд дар сатҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ. шумо чӣ баҳо метиҳед ё чӣ назар доред ки имрӯз баъзан донишҷӯён ё баъзан нафароне ки ҳам курсони шумо ҳастанд, ҳам касбони шумо ҳастанд, ё ин ки як қадам пештар ё ин ки як сол пештар аз шумо хатм карданд ва баъзан хатоҳое содир мекунанд ки ин хатоҳо воқеан он умеде ки шумо аз ҳамкурси худ доштед, аз ҳамкасби худ доштед, он умеда барҳам мезанад. воқеан ҳам шумо чуне ки сухан кардед, дуруст аст ки имрӯз ҷавонон дар ҷангҳои иттилоотӣ ва ҳамчунин дар ҷомеае ки моро иттилоот фароҳам овардааст, иттилоот онро иҳота кардааст, мо бояд ҳамчунин як сарбоз барои ҳимояи ҳифз марзу буми ватан ва ҳамчунин барои ҳимояи арзишҳои миллӣ саҳми худро гузошта бошем ва инчунин бояд қайд намуд ки донишҷӯён ва хусусан ҷавононе ки имрӯз нофаҳмида ё дар баъзаи ҳолатҳо ба хатогиҳо сар мезанад, ин ҳамаи ин вобаста аст аз шабакаҳои иҷтимоӣ ё дохил шудан ба шабакаҳои иҷтимоӣ ё зиёдтар ба он вобаста мешавад, зеро ки зиёдтари ҷавонон ҳангоме ки чӣ дар дохили нақлиёт ва чӣ дар ҳолатҳое мешавад ки фориғ аз дарс ё вақтҳои бекории худро зиёдтар сарф мекунанд ба тамошо кардани шабакаҳои иҷтимоӣ ё истифода мекунанд аз он. хусусан ин барои мо хеле мавзӯи баҳсталаб аст, зеро ки ин барои мо ҷомеаи имрӯзае ки моро зиёдтар ба моро иттилоот, яъне ҷомеаи иттилоотӣ моро фаро гирифтааст, мо бояд ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ хеле ба маврид истифода кунем, бисёртар истифода кунем барои аз он илм гирифтан, омӯхтани бисёри асарҳо дар он ҷо хондан, зиёдтари хондани маводҳое ки дар он ҷо ба мо ироа мегардад ва ҳамчунин бояд мо аз он барои истифодаи манфиатҳои худ, яъне ба фоидаи худ истифода кунем, на ин ки аз вақти худ зиёдтар барои хуш кардани вақти худ аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода кунем. ташаккур. худи шумо ҳамчун донишҷӯ, ҳамчун журналисти оянда
چی نقشه دارید؟ یعنی همچون ژورنالیست کی شدن میخواهید؟ چگونه ژورنالیست شدن میخواهید؟ من میخوام در آینده همچون یک ژورنالیست برای حمایت مرز و بوم خود، برای حفظ کردن ارزش‌های ملی خود و برای خدمت کردن به خلق و ملت خود، همچون ژورنالیست میخوام که خدمتگزار خلق و ملت خویش باشم. دولت برای ما تمامی شرایط‌ها را مهیا آورده است و ما تنها همین قدر از ما که باید ما خوانیم. مثلا در دانشگاه ما رادیوی دانشگاه ملی صدا می‌دهد که این همش برای پیشروی ما میباشد که ما یکی از ژورنالیستان موفق تاجیکستان گردیم و به خلق و ملت خود خدمت کنیم. شبکه اجتماعی به طرز درست استفاده برند از اون علم آموزند که در شبکه‌های اجتماعی چیزهایی که به یک انسان لازم است در ساحه علم یعنی پیدا کردن ممکن است. در اینجا نرگس عثمانова ضمن صحبت خود بسیار یک اندیشه خوب رو مطرح کردن، پیشنهاد کردن که جنگ‌های اطلاعاتی بیشتر به شعور مردم سر و کار میگیرند. یعنی هر اطلاعاتی که تحمیل می شود وارد می شود ساختار شعوری ما را تشکیل می کند. یعنی شعور روزمره ما از عنصرهای ترکیب یافته است، از اطلاعات عبارت می باشد که واقعا آنها به ما رسیدن. ما در فضای اطلاعاتی با چنین معلومات واخوردیم، روبرو افتادیم و با همین اندیشه خود مناسبت میکنیم. خواه نخواه در نطق ما، در اندیشه ما، در موقع ما این عنصرها یا فضای اطلاعاتی که در ذهن ما است، در شعور ما است یا اینکه ترکیب یافته است و بیان میرسد یا اینکه ظاهر می شود. یعنی نقش پسیخولوژی اطلاعات خیلی برجسته و روشن است. اگر چنین است پس در صحبتمان همراه میکنیم سیفالدین رسولوف، روانشناسی، کافدرای پسیخولوژی فاکولته فلسفه دانشگاه ملی تاجیکستان. مرحمت با صحبت ما همراه شوید. اندیشه های خود را وابسته به نقش جنگ های اطلاعاتی در تفکر مردم در ذهن جامعه ابراز نمایید. مرحمت. واقعا موضوعی که امروز مطرح می شود افاده کننده آن است که به طور گسترده وارد شدن تکنولوژی اطلاعاتی به حیات جامعه انسان را به یک جامعه اطلاعاتی تبدیل داد و این در نوبت خود باعث روی کار آمدن پیچیدگی های گردید که در سطح‌های گونه از خود سطح اجتماعی سر کرده تا مناسبت‌های ژئوپلیتیکی باز تضادهای نو به نو را روی کار آورد و واقعا در جنگ‌های اطلاعاتی ببینید گپ درباره چی می‌رود؟ اول میگفتن مبارزه اطلاعات، الحال میگن جنگ اطلاعاتی. گپ درباره جنگ می‌رود و هر نفری که به آن وارد می‌شود او در این جنگ رزمنده هست. تا کجا نفرانی که به این میدان نبرد وارد میشن آماده هستند. شما ببینید که برای مردم نبرد وارد شدن هر یک رزمنده از چقدر مشق و تمرین و آزمایش‌ها می‌گذرد. و واقعا هم نفرانی که از این مشق و تمرین آزمایش‌ها نگذشتن آنها به سبب خطاگی‌ها راه می‌دهند. یکی از سبب‌های اساسی بسیار به خطاگی دست زدن جوانان متاسفانه در همین جنگ‌های اطلاعاتی در میدان جنگ نبردهای اطلاعاتی این آماده نبودن آنها است. یعنی نه تنها ژورنالیستان بلکه دیگر نمایندگان جامعه شهروندی که در مبارزه‌های اطلاعاتی اشتراک می‌کنند دانش‌های و فهمش‌های کمی سیاسی دارند. همین را در نظر دارید؟ بله. گپ اینجا یک اندیشه محوری چی است؟ اندیشه محوری این است که امروز متاسفانه اکثر مردم ما سخن رو همچون نیروی مقتدر یا همچون سلاح مقتدر نشناختند. وقتی که ما نمیدونیم که سخن سلاح هست و سلاح رو احتیاطکارانه باید استفاده برد، سلاح رو مقصدناک استفاده برد، میتواند هر سخن‌های روی کار بیان که هدفرس نیستند یا میتوان بر ضرر انسان باشند. چون همون استاد مومی قناعت میگن سخن رو وزن و تمکین زمین باید، سخن رو قدرت جان آفرین باید. دلی سرباز مثل تو کمین باید، زمین من که داستانی تو رو خوانم. سخن چون تلخی اشک دل مادر، چون شیرینی یاد بوسه دل، بربرای نوکمان و نوجوان اسکر هم میباید که اسرار تو رو خوانه. یک از خصوصیت‌های مهم جنگ اطلاعاتی این است که در جنگ‌های اطلاعاتی پیش از همه اصول‌های تاثیر رساندن بر ذهن‌شعور انسان استفاده می‌شد. یعنی توسط تاثیر رسانی بر ذهن‌شعور انسان اون رفتارهای را تغییر میدن که در سطح شعور باید تنظیم شود. و خصوصیت دوم این است که در جنگ‌های اطلاعاتی نه همه وقت جنبه‌های اخلاقی پرس مدیا استفاده می‌شود و بعضی اصول‌های استفاده می‌شن که در ادبیات صحوی اونها را اصول‌های ناروا میگویند. مثلا رسیدن به دخل کردن به حیات شخصی، تحقیر شخصیت به مانند این. خصوصیت سوم این است که در جنگ‌های اطلاعاتی بسیار وقتی از اصول پسیخولوژی بارکنی اندیشه استفاده می‌برند، اون دلایل‌های را استفاده می‌کنند که در اون دلایل‌ها این انعکاس کنی پایمال کردن شأن و شرف و عموما ارزش‌های انسانی نادیده گرفتن ارزش‌های عمومی انسانی هستند و این پیش از همه خصوصیت ایموشنالی داشته به شعور انسان بسیار تاثیر تیز می‌رساند.
و یکی از خصوصیت‌های مهم دیگر این است که اطلاعات خصوصیت سرایت کنی دارد، سرایت شوندگی بسیار تیز سرایت میکنند. ببینید چرا امروز دولت‌های ابرقدرت که تمامی سلاح جنگی رو دارن، از خود سلاح یادی سرکرده تا سلاح هسته‌ای و میتوانند گوییم که عالم رو با استفاده از همین سلاح تسخیر کنند، لیکن بسیار رو آوردن به جنگ اطلاعاتی و بسیار استفاده میبرند. چقدر مبلغ صرف میکنند، چقدر گویم که این نهادهای دارن که محض به همین سمت روانه شدند. سبب این است که جنگ اطلاعاتی بسیار تیز فراگیرنده است و میتواند تیز به جامعه سرایت کند و هر یک اندیشه که به ذهن یک نفر وارد میشد ما نه همه وقت اخبار رو قبول میکنیم. نوبسا که اخبار ما قبول کردیم یا نکردیم، هر چی که چشم ما میبیند و هر چی که گوش ما میشنود با مظهر ما روانه کرده میشد و اون چیزی که تابش ایموشنالی دارد آدم رو به غضب میبرد، به نفرت میبرد. در آن پایمال کردن عدالت است، پایمال کردن ارزش‌های انسانی است. معناش همین است که تابش ایموشنالی دارد و ما انتخاب کردیم نکردیم در قسم زیرشما رفته نقش میگذارد و از همونجا به رفتار انسان تاثیر رساندن میگیرد و همین است که بسیار امروز جنگ اطلاعاتی در ردیف دیگر جنگ‌ها پیشرفت است. مشاهده‌ها یا تجربه‌ها نشان می‌دهند که جنگ‌های اطلاعاتی با پسیخولوژی انسان چند حالت تاثیررسانی دارند. یکم وقتی که خواننده یا شنونده یا بیننده اطلاعات را میگیرد، جواباً میخواهد عکس العمل نشان دهد در مقابل اطلاعاتی که گرفته است. دوم، اطلاعات را میخواند، موقع نیوترالیته بی‌طرفی را انتخاب میکند، یعنی نه پاسخ میدهد گویا که با او بی تاثیر است و برعکس اطلاعات را قبول میکند، مسخر میشود، یعنی اطلاعاتی که میگیرد مانیپولیاسیون میکند او را تابع خود میگرداند. اینها حالت‌های پسیخولوژی هستند. برای برطرف کردن همین حالت‌ها در سه زینه چی باید کرد که شهروند، انسان، شخص که در یک جامعه معین زندگی میکند و حتمی است که منفعت‌های این جامعه را برای امنیت ثبات آن دفاع نماید، از فعال باشد و در جواب یا پاسخ به اطلاعاتی که گرفته است موقع گیری اصولی داشته باشد و فعالانه مبارزه برد به نفع منفعت‌های دولت، به نفع ارزش‌های عمومی انسانی و منفعت‌های ملی. چه باید کرد؟ درست قید کردید. اعتنای شنوندگان اودیتوریا با تاثیر جنگ‌های اطلاعاتی و اخبار خصوصیتی تاثیررساننده داشته گوناگون است. اون شش شکل شما گفتید هر سه‌اش واقعا وجود دارد و گپ سرش این است برای اون که ما در نسل نورس، در جوانان امروزه و در هر نفر سوبیکت جامعه شهروندی که میخواهد در جنگ‌های اطلاعاتی اشتراک کند، از منفعت‌های ملت و دولت خود سر کرده، از عائله خود تا ارزش‌های عالی انسانی حمایت کند، پیش از همه مسئولیت پسیخولوژی را بلند برداشتن در کار، مسئولیت اخبار پذیر را بلند برداشتن در کار. برای این مهم است که خود همون نفر مسلح باشد با دانش‌های ضروری. یکی از راه‌های اساسی این چی است؟ امروز به طور گسترده خب راه اندازی کردن آموزش آن علم‌هایی است که علم‌های ایدئولوژی میگویند، مثلا از قبیل فلسفه، سیاست شناسی، پسیخولوژی و دیگر علم‌هایی که علم‌های ایدئولوژی محسوب می‌یابند، تا جوانان ما امروز از مبارزه‌های ایدئولوژی برخوردار باشد. امروز جوانان ما برخوردار باشند که هر یک حرکت یا سازمانی که روی کار می‌آید شبکه تأسیس می‌دهد، با اون مبلغ صرف می‌کند، او زیر پرده، پس پرده مقصدهای هدف‌های نهایی پنهانی خود را دارد و هیچ کس برای نفر هم تو خدمت نمی‌کند. بله، خدمت نمی‌کند. این یک طرف است و طرف دیگری مسئله این است که امروز باید که رسالت ساحه معارف تا جای تغییر یابد. یعنی امروز ما باید پیش از همه دقت صورت کنیم به تربیت شخصیت و رسالت زیایی امروزه، رسالت تمام نهادهای اجتماعی که به تربیت سر و کار دارند، از قبیل عائله، واسطه اخبار عامه، ساحه تندرستی، خب امروز پنج شده است من اینترنت، خب و دیگر باید شخصیت سازی باشد. یعنی امروز با ما ضرور است که ما جوان شخصیتش سازیم، در مد اول شخصیت جوان گذاریم، شخصیت ملی باشد. بله، ما اول شخصیت به طور سازیم که او قابل استفاده درست اخبار باشد. هر دانشی که او میگیرد ما در بالا قید کردیم این سلاح است، او آماده باشد برای درست استفاده کردن همون سلاح. زیرا اگر او آماده نباشد، ببینید که ما اگر همون سخن سعدی بزرگ، سعدی و شیرازی و پند مدح بذات رو، بذات اگر دانا شد سر میزند استاد رو.
یعنی اول باید خوشزاد کردن در کار، بعد باید سلاح دادن در. ما اگر شخصیت سازیم بعد با او دانشیم، ولی که میدونه که این دانش به منفعت دولت و ملت استفاده بردن در کار است، به منفعت انسانیت نه بر ضرر اون. تشکر زیاد. واقعا امروز اکثریت تحلیلگران و کارشناسان از بران نظرند که نظر به متخصصان سطح بلند تیار کردن، آماده کردن بهتر است که ما شخصیت تیار کنیم، چون که متخصص سطح بلند که در ذهن او در معنویات عنصرهایی که ملت ساز هستند نیستند و میتواند این دانش‌ها را علیرغم منفعت‌های دولت خود، ارزش‌ها و تمدن ملت خود استفاده برد. ما شخصیت را چگونه میتوانیم بسازیم؟ به منظوری که جوانان ما که امروز قشر فعال جامعه هستند بیشتر توجه دارند به فیسبوک، به شبکه‌های اجتماعی، به اینستاگرام، به ایمو و دیگر گونه شبکه‌های اجتماعی که امروز تأثیر آنها که حتما 80% حالت با مفکوره آنها، با تفکر آنها منفی است. اطلاعاتی که برای ما نالازم است میخوانند و فریفته میشوند به این اطلاعات. از هر جهت بگیریم ما در همین فضا قرار داریم. یعنی چی باید کرد برای تشکیل کردن، برای با وجود آوردن یا که تربیت کردن شخصیت؟ ما توسط شعور سیستماتیک کنانیده شده به این هدف میرسیم، یا اینکه همین فضا میتواند که چنین شخصیت را تیار کند یا اینکه به کمال رساند؟ باید که تمام نهادهای با شخصیت سازی سر و کار داشتن، نهادهایی که در بالا ما قید کردیم مسئول باشند و یک از راههای بهترین این به راه ماندن مناسبت سیستماوی و که رهایات بین فنی میگویند. یعنی ببینید امروز در ما یک چیز بسیار موج شده است. وقتی که اون مشکل روی کار اومد، مکتب گناه را با اویله بار میکند، اویله به مکتب بار میکند، هر دوش به جامعه بار میکنند. یعنی هر کس میخواد مسئولیت را از دوش خود دور کند و دیگر رو در این گناهکار سازند. در اینجا باید که فعالیت دسته جمعانه وجود داشته باشه. هر نفری که دعوای شخصیت سازی دارد از خودش سر کند. اول خودش وطنش دوست دارد، در زبانش، در عملش، در گفتارش و تندرستی هویت ملی و افتخار وطنداری ifade یابد، تا اینکه او نمونه باشد برای یک نفر کودک یا جوانی که برای او دسترس او را میبیند. یعنی شما ببینید که اگر امروز استادی ما در صنفخانه برای خواننده ایدئال باشد، در سمت وطن سازی و افتخار ملی و هویت ملی، اگر استادی دانشگاه برای دانشجو نمونه باشد، اگر امروز نماینده فرهنگ ما که در برنامه‌های تلویزیونی در تئاتر برآمد میکند نمونه باشد، ایدئال باشد، اگر امروز در کوچه فرض کردیم نفری که دلخواه سوبیکت مناسبت‌های اجتماعی اگر نمونه باشد برای همسایه‌اش است، برای فرزند خودش، برای دیگر، ما هم کلمه توانیم از هر کدام این اگر کودک یک خصلت خوب گیرد، شما تصور کنید چقدر خصلت‌های خوب میشود. ولی ما میتوانیم که گوییم که همون زمینه اول شخصیت سازی در کودک گذاشته باشه. به همین خاطر من بار دیگر تاکید میکنم هر نفری که دعوای جامعه سازی دارد از خودش سر کند، از ساختن خودش، شخصیت خودش، تا برای دیگران اقلا در یک جهت ایدئال باشد. تشکر. یعنی این هم یک اصول خوبی است برای تربیت شخصیت از آوان خوردی. همین رو در نظر دارید؟ بله. خوب ببینید، نه تنها برای کودک، امروز برای کلی سوبیکت‌های مناسبت‌های اجتماعی پسیکولوگ ضرور است. ما امروز با کلی گفتن نمیتونیم که والدین ما از عهده تربیت فرزند پورا برآمده ایستادن. ما امروز با باوری گفتن نمیتونیم که استادان ما از عهده فعالیت کسبی کش اجرا کرده برآمده ایستادن. یعنی اونجا که مناسبت انسانی است اونجا مشکلات است و اونجا که مشکلات است اونجا البته کمک پسیکولوگ در کار است. تشکر زیاد. چی باید کرد که همان گونه که شما گفتید مبارزه دست جمعی باشد تا اینکه مفکوره ملی در اساس ایده ملی با وجود آورده شود؟ خب امروز در میدان نبرد جنگ‌های اطلاعاتی ما باید از مبارزه شکلی به مبارزه ماهیتی گذریم و در این سطح امروز ببینید بیشتر هر آنچه صورت میگیرد در سطح شبکه‌های اجتماعی است، در یوتیوب کانال ها است، خوب در دیگر سامان‌های اجتماعی صورت میگیرد. شبکه اجتماعی پیش گذشته است. یکم اینکه برای مردم بسیارتر دسترس است. دوم اینکه هر چیزی که در اون گذاشته میشه، نوارهای پخش کرده میشن، صحبت‌های میشن، با ذوق مردم در خور هستند، نزدیکند به ذوق مردم و بسیارتر خصوصیت طبیعی دارند. از این لحاظ مردم اونها رو خوبتر قبول میکنند. تلفن موبیل همراه هر نفر است، هر کجا که باشد، حتی جای خلوت‌ترین میره تلفن موبیلش همراهش است و امکان دارد که وارد شود و در فضای اطلاعاتی اون برنامه را که میخواهد اون را تماشا کند. ما جانبدار آن باشیم که بگذار موادهایی که خصوصیت طبیعی دارند در شبکه‌های اجتماعی توسط اینترنت منظور میشوند
онҳоро пайгирӣ кунем, дунболагирӣ кунем, бо ин роҳ мо наметавонем мафкураи миллӣ бисозем, идеяи миллиро ҷонибдорӣ кунем. аз нигоҳи шумо бояд мо идеяи миллиро назди мардум барем ё ки мардумро бо воситаҳои махсус, бо усулҳои мушаххас ба идеяи миллӣ наздик бисозем? агар ҳамин хелво бигузорем ки ҷомеа ҳар чӣ ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ манзур мешавад ба онҳо дода шаванд, мо наметавонем идеяи миллиро то ҳадде ки ҳаст нигоҳ дорем ва дар атрофи як ҳошияи муайян, як ғояи муайян муттаҳид бошем. аз худи таҳлили ҳама он ахбороте ки тавассути интернет пахш мешавад ва аз тарафи ҷавонон истифода мешавад, аз тарафи на танҳо ҷавонон, аз тарафи кулли ҷомеа истифода мешавад, бармеояд ки хуб имрӯз худи ҳамун маҳорату малака ва қобилияти чӣ мегӯянд интихоби ахбор, интихоби ахбор бисёр коста аст. ҷавони мо имрӯз агар таҳлил кунем, масалан ахбори бисёр мегирад. мо баъзан имрӯз танқид мекунем ҷавонеро ки мутолиа намекунанд. вай мутолиа намекунад, аммо тавассути ҳамун воситаҳои интернетӣ, тавассути шабакаҳое ки ӯ ворид мешавад, наворҳое ки ӯ мебинад, ҳама ин ахбор аст. ахбори хеле зиёд дастрас мекунад. вале саволи матраҳ ин аст ки то куҷо ин ахбор зарурӣ аст, то куҷо ӯ имконияти интихоби дурусти ахборро дорад. имрӯз ҷавони мо мавриди бомбаборони ахбор қарор дорад. худи ҷавон вақте ки як маводро мехонад ё ки як видеороликро тамошо мекунад, ӯ ҳоло дарк намекунад ки он нафаре ки ин масалан бубинед барои як намедонам видеоролики 5 дақиқа сабт кардан чӣ қадар маблағ сарф мешавад. вай ҳоло андеша намекунад ки нафаре ки ин қадар сарф кардаасту ин чӣ мегӯянд маблағгузорӣ кардааст барои таҳия кардан ин ӯ чӣ мақсаде дорад, дар паси зери коса чӣ нимкоса, бале ӯ ира дарк намекунад. аммо вақте ки ӯ тамошо мекунад, мо хоҳем нахоҳем ахборе ки ӯ мегирад ба шӯри ӯ ҷо мекунад ва муносибати ӯро зарраи ҳам бошад ба воқеият тағйир медиҳад. яъне имрӯз фарҳанги иттилоъ қабул кардан то ҳадде ки зарур аст нест дар ҷомеа. чӣ бояд кард ки нигоҳи ҷавононро ба шабакаҳои иҷтимоӣ, ба интернет, ба телефоне баръакс ба он расонаҳое ҷалб кунем, баргардонем ки воқеан кори ин расонаҳо ба манфиати онҳо аст ва дар шуъури онҳо ҳатман унсурҳоеро ворид мекунад ки ҳам шахсияти онҳо ташаккул меёбад, ҳам онҳо метавонанд дар ҷангҳои иттилоотӣ фаъол бошанд ба манфиати давлату миллат. қисми зиёди қишри аҳолиморо 70% агар ҷавонон ташкил кунанд, воқеан ҳам истифодабарандагони зиёди онҳо ҳаминҳо ба шумор мераванд. яъне барои ҳамина мо ба табъу завқи онҳо агар таваҷҷӯҳ намоем, пас ба таври бояду шояд барномаҳои воситаҳои ахбори оммаи расмию давлатии мо ва ҳатто хусусии мо ба талабот ҷавобгӯ ҳастанд. бисёр чизи хуб ҳам пешниҳод мегардад дар такя ба арзишҳои миллии мо, манфиатҳои хуб миллии мо албатта ин чиз ба назар гирифта мешавад, вале тарзи пешниҳоди он, пахши он, тарзи хуб ман маъзарат мехоҳам, пешниҳоду пахш не, тарзи расонидан ба ҳамин ба аудитория ба воситаи инҷа таъкид гардид сомонаҳои иҷтимоӣ ва дар маҷмӯъ ба воситаи интернет камтар ба назар мерасад. яъне ба назар ба ман муқоиса кардан мехоҳам, махсусан ҳодиса, ҳолате ё имрӯз кадом мавзӯе ки ҳамин ҳафта ё мавзӯе ки барои ҳафтаномаҳо мавзӯи рӯз аст ё мавзӯе ки барои рӯзномаҳо имрӯз мавзӯи рӯз аст, ба таври фаврӣ гарчанде ки дар шакли анъанавиам хоҳ дар шакли матбуот аст, радио, телевизион аст пахш мешаваду пешниҳод мешавад, ҳамзамон баъди он дар ҳеҷ набошад сомонаи иҷтимоӣ ютуб канал гузошта мешавад ки албатта ин аллакай аудиторияро ҷалб кардан ба ҳамин чиз аст, ба сӯи худамон кашидан аст. ва чизи дигаре ки бисёр муҳим аст, имрӯз дар ҳамин фазо мо инҷа ибораи журналистикаи шаҳрвандиро истифода бурдан, воқеан ҳам дар атрофи ҳамин мафҳум ман журналистикаи шаҳрвандӣ неу шаҳрвандони фаъол гуфтан мехоҳам. бояд ҳамин тавр ҳам бошад. ба инобат гирифта шавад ки ҳамин иттилооте ки вай гирифта истодааст дар пасманзари вай чӣ аст. ин албатта ба воситаи мутахассис, бо кӯмаки мутахассис ба аудиторияи мо расонида мешавад. дар ҳолати имрӯза албатта ин ҷузъиёт ба назар мерасад, вале хеле кам аст. ман фикр мекунам ба таври бояду шояд нест. ҳамин имкониятро мо дорем, мутахассисҳо ҳастанд, ҳатто сатҳи фаҳмиши дониши ҷавононро ман ба таври манфӣ арзёбӣ кардан намехоҳам, барои ин ки пайваста мо бо онҳо сару кор мегирем, фаҳмиш доранд, хоҳишам дар бисёри мавридҳо ҳаст. танҳо онҳоро дуруст роҳнамоӣ кардан ангеза лозим аст. бале як роҳи дуруст, хеле ки ба масалан бо роҳи худаш ҳеҷ гоҳ кӯдаке ки мо ба синфи як ӯро сафарбар мекунем, ақаллан 4 моҳ вай ба кӯмаки падару модар эҳтиёҷ дорад.
ва мутахассис махсусан агар гап дар бораи хуб омода намудани журналистони касбӣ бошад ҳеҷ набошад давоми 1 сол ва ям аз ҳамин ҷузъиёт бояд бархурдор бошад, аз ҳамин хусусиятҳо, аз ҳамин ҷузъиёти касбаш бояд бохабар бошад ки на танҳо иттилооте ки мо зоҳиран мебинем вай ҳамун ҳадафро дорад, балки дар ниҳоди вай дар мағзи вай чизи дигаре ҳаст ки онро бояд вай дида тавонад. ташаккури зиёд. ҳамин тавр аст. ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд. дар ростои он чизе ки шумо гуфтед, ҳеҷ мавлоно нашуд, мавлои балх то муриди шамси табризӣ нашуд. хуб шумо чӣ назар доред, чӣ фикр доред? дар мавриди саволе ки шумо гузоштед, ман фикр мекунам ки пеш аз ҳама барои дуруст қабул кардани иттилооти зарури бояд мо дар ҷавонон завқи баландро тарбия кунем. завқи баланд тавассути чӣ тарбия карда мешавад? завқи баланд тавассути ташвиқ кардани ҷавонон ба хондан, махсусан адабиёти бадеӣ. адабиёти бадеӣ чӣ нависандаҳои ватанӣ, чӣ нависандаҳои хориҷӣ. вақте ки инсон сатҳи умуми фарҳангиаш баланд аст, сатҳи хондани асарҳои баландмазмун дар вай ташаккул ёфтааст, вай иттилооти сабукро қабул карда ҳамин ба таври худкор иттилооти сабуки зиддият нишон медиҳад. бале онро қабул карда наметавонад. решаи масъалаам дар ҳамин аст. ҷомеаро ба хондани адабиёти бадеӣ ташвиқ кунем, сатҳи худшиносӣ, эҳтиром ба фарҳанги миллӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллиро мо аз ҳамин ҷо тарбия карда метавонем. ана михел шахсиятҳо ҳам дар ҷангҳои иттилоотӣ фаъолона мубориза хоҳанд бурд. ташаббуси пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар мавриди ташкил кардани анами фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, маҳз ба ҳамин равона шудааст ки мо ҷомеамонро ба қатори ҷомеаҳои хонанда, яъне ки дар ҳамин ҷаҳон ҳам рейтинг вуҷуд дорад ки кадом миллат зиёдтар ба ҳамин хондан завқ дорад. ин як масъала. масъалаи дигаре ки шумо гузоштед дар масъалаи зиёёни мубориз, мо бояд ҳаминро қайд кунем ки мо масалан мо чиқеле ки устод қайд карданд, дар байни зиёиён кору фаъолият мекунем, мо ҳам худамро кӯшиш мекунем ки ба ҳамин зиёиён ҳамроҳ кунем. лекин мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки як қатор зиёиёни мо ба анамун мазмуни зиёӣ ҳозир ба мазмуни зиёӣ пурра нарасиданд. ҳастанд дар байни мо зиёиёне ки дар нохунак ҳастанд, онҳо фақат анамин чиро интихоб мекунанд? мавриди фақат чиро нигоҳ мекунанд? мавриди ки бетарафӣ, ки кадом палаи тарозу дар куҷо кадом су ҳаракат мекунад, тавозунро нигоҳ мекунанд, ки ин ғалат аст. зиёии воқеан ташаккулёфта, ҳаматарафа ташаккулёфта ҳама вақт ҳимоякунандаи арзишҳои миллӣ, фарҳанги миллӣ ва ҳимоякунандаи миллати худ аст. дар куҷое бошад набошад, чӣ дар тоҷикистон бошад, чӣ дар хориҷа бошад. ҷангҳои иттилоотӣ ҳам хел дар заминаи хушку холӣ пайдо намешавад. ҷангҳои иттилоотӣ аз пушташон қудратҳои муайяни сиёсӣ истоданд ва онҳо ҳадафҳои муайяни сиёсиро пайравӣ мекунанд. истифодакарӣ кардан дар ҷанги иттилоотӣ ва мубориза бурдан бо унсурҳои бегонаи фарҳангӣ вазифаи ҷонии мо аст. аз шабакаҳои иҷтимоӣ иттилооти дурустро ёфтан мумкин аст, агар завқи баланд бошад. мақсади ташаккул додани ҳамин шахсияти худшинос аз чӣ иборат аст? аз он иборат аст ки ҳанами дар ҷангҳои иттилоотӣ мо махсусан ба унсурҳои бегонае ки ба зербинои давлатдории мо зарар доранд, мақсадашон бесубот кардани ҷомеа, пароканда кардани ҷомеа, бояд мубориза барем. масъалаҳое ки дар ин ҷангҳои иттилоотӣ аст васеъ ҳастанд ва мо бояд мутахассисонро вобаста ба анамин журналистони сиёсатшинос, журналистоне ки аз нигоҳи фарҳангӣ масалан ташаккул ёфтанд, онҳоро бояд тайёр кунем. журналистоне ки аз нигоҳи бархурдои геоиқтисодӣ ҳам ҳаст, ки бояд иқтисоддонҳои ё журналист иқтисоддонҳои пурқувватро тайёр кунем, ки дар анами ҷангҳои иттилоотӣ ё бархурдҳои иттилоотӣ ё ҳимоя кардани махсусан манфиатҳои миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҳам вақт тайёр бошанд. яъне ногузир мо ҳангоми истифода аз воситаҳои иттилоотӣ ба ғояҳои бегона дучор мешавем, хоҳу нохоҳ. ва пешвои миллат бисёр як нуктаи хеле хубро таъкид мекунанд ки дар
шабу рӯзе ки тазодҳои зиёд ҷомеаи ҷаҳонро пешидагоҳи зиёд фаро гирифтанд, падидаҳое ба вуҷуд омаданд ки на танҳо хариду фурӯши таърих ҷо дорад, ҳамзамон далолҳои таърих низ ҳастанд. ва дар ин муборизаҳои шадиди иттилоотӣ боз ҳам андеша сари ҳамун нуктаи пешвои миллат аст ки мо ба соҳибӣ кардани фарҳанги бегона ниёз надорем. Фақат ин ки фаъол бошем, зирак бошем ва ҳатман ки бедории миллӣ дошта бошем. Шумо зимни суханронии худ Расулов Сайфиддин изҳор доштед ки бозбинӣ мекунанд, тафсир мекунанд, баъзан дағалона матлаби онҳо, баромади онҳо, маводи онҳо як дараҷа оҳанги худкомагӣ дорад, оҳанги муғризона дорад, ки метавонад воқеан ба суботи ҷомеа таъсири манфӣ расонад. Гапсари он аст ки чунин кирдорҳо, чунин рафторҳо ҷавобгарии ҳуқуқӣ доранд. ҳатман қонунҳо ин масъаларо танзим мекунад. Ман мехоҳам дар ин ҷо Некрӯз Сафарзода, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ, дар суҳбати мо ҳамроҳ шаванд ва оқибатҳои ба ҷавобгарӣ кашидан ё ин ки ғайриқонунӣ рафтор кардани истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ва дар маҷмӯъ воситаҳои иттилоотро иброз намоянд. Марҳамат. қонун масъалаи фаъолияти расонаҳо ё ин ки журналистон ё ин ки дар маҷмӯъ ҳамон гуна ки изҳор шуд ё журналистикаи шаҳрвандӣ ё шаҳрвандони фаъолро ҳангоми истифодабарӣ аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аз воситаҳои иттилоотрасонӣ чӣ гуна танзим менамояд? чӣ муқаррароте пешбинӣ кардааст? ташаккури зиёд. воқеан мо дар сатҳи санадҳои меъёрии ҳуқуқии миллӣ ба масъалаи истифодаи воситаҳои ахбори умма, озодии сухан ва умуман дастрасӣ доштан аз иттилоотро тавассути ҳам санадҳои меъёрии ҳуқуқии аввалин дараҷа ва ҳам санадҳои меъёрии ҳуқуқии зерқонунӣ мавриди танзими ҳуқуқӣ қарор додаем. ва агар ба сатҳи конститутсионӣ нигоҳ намоем, дар моддаи 30 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат дода мешавад ки ба ҳар кас ҳуқуқи озодии сухан, нашр ва истифодаи воситаҳои ахбори умма иҷозат аст. яъне мо дар сатҳи конститутсионӣ ба масъалаи дастрасӣ ба иттилоот, озодона сухан кардан, озодона нашр намудан ва озодона истифода бурдан аз воситаҳои ахбори уммаро кафолат додем ба шаҳрвандони худ. аммо дар илми ҳуқуқи инсон вақте ки мо озодӣ мегӯем, озодӣ ба ду маъно фаҳмида мешавад. ба маънои фалсафӣ ҳаст ва ба маънои ҳуқуқӣ ҳаст. вақте мо озодии инсон ба маънои фалсафӣ мегӯем, пас ин озодӣ сарҳади амиқ надорад. яъне вай озодие аст ки шахс дар доираи тафаккури худ, дар доираи андешаи худ онро ба амал мебарорад. аммо вақте сухан дар бораи озодии ҳуқуқӣ меравад, пас ин озодие ҳаст ки сарҳади вай тавассути санади меъёрии ҳуқуқӣ мушаххас карда шудааст. яъне шаҳрванд дар кадом ҳудуд то кадом андоза ҳаққи изҳори ақида, ҳаққи дастрасӣ ба иттилоот ва ҳаққи паҳн намудани маълумотро дорад ки қонунгузории муайян кардааст. ва дар қисми 2 моддаи 30 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ишора мегардад ки тарғиб ва ташвиқоти маълумоте ки бадбинӣ ва хусумати иҷтимоӣ, миллӣ, наҷодӣ ва диниро ва забониро дар ҷомеа бармеангезанд маън аст. яъне бинед ки аллакай мо сарҳади ҳамин озодие ки болотар ишораш кардем дар сатҳи конститутсионӣ муайян кардем ки агар ҳамин озодии сухан, озодии нашр ва озодӣ аз воситаҳои ахбори умма бо ҳамин мақсадҳо амалӣ карда шавад, пас қонунгузорӣ вайро манъ менамояд. ва инчунин дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаҳои ахбори умма низ ҷамъ овардан ва паҳн намудани маълумотҳое ки хусусияти ғаразнок доранд ба муқобили амнияти давлат, ба муқобили вайрон кардани асосҳои сохтори конститутсионии давлат, умуман ба зидди манфиатҳои давлату миллат нигаронда шудаанд, иҷозат намедиҳад. пас саволи матраҳ ин аст ки қонунгузорӣ мудоме дар сатҳи санади меъёрии ҳуқуқӣ озодии инсон, ҳуқуқи инсонро дар ин самт кафолат додааст, вале дар сурати вайрон гардидани
меъёри мушаххас намудаи қонунгузорӣ нисбати шахси вайронкунанда чӣ нав ҷавобгарӣ пешбинӣ карда мешавад? Дар баробари он ки мо ҳуқуқи шахсро ба иттилоот кафолат медиҳем, ба озодии сухан кафолат медиҳем, ҳамзамон дар қонунгузории ҷиноятӣ, яъне кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон меъёрҳои мушаххасе вуҷуд доранд, ки дар сурати анҷом додани онҳо нисбати шахси анҷом дода ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷавобгарии ҷиноятӣ татбиқ карда мешаванд. ҳатто як боби алоҳидаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиноятҳо бо муқобили амнияти иттилоотӣ равона карда шудааст. ва ё масалан моддаҳои алоҳидаи кодекси ҷиноятӣ, моддаи 144, 149 ва дигар моддаҳое вуҷуд доранд, ки дар маҷмӯъ мазмун ва моҳияти ҳамин масъаларо фаро мегиранд. шахсе ки вориди шабакаҳои иҷтимоӣ мешавад ва ҳар гуна маълумотро истифода мебарад ва ё паҳн мекунад, бояд донад, ки ин маълумот ба чӣ равона карда шудааст, кадом оқибати ҳуқуқӣ дорад. бо ин назар дошт, фикр мекунам, ки дар мадди аввал барои он ки ҷавонон, умуман ҷомеаи шаҳрвандӣ ба оқибатҳои ҳуқуқии ин масъала дуруст дарк намояд, зарур аст, ки дар баробари дигар самтҳое ки устодон ишора карданд, бояд мо ба донишҳои ҳуқуқии онҳо низ бетаваҷҷӯҳ набошем. зеро журналисте ки аз донишҳои баланди ҳуқуқӣ бархурдор ҳаст, вай ҳеҷ гоҳ аз ба амалҳое даст намезанад, ки боиси ба ҷавобгарии ҳуқуқӣ кашидани худи вай мегардад. аз ин лиҳоз фикр мекунам, ки ба роҳ мондани фанни ҳуқуқи журналистика дар муассисаҳои таълимие ки мутахассиси соҳаи журналисти касбиро омода менамоянд, ба манфиат холӣ нест. ташаккури зиёд. яъне аз конститутсия мисол овардед, ки ба ҳар кас озодии баён, андеша, истифода аз воситаҳои ахбори умма кафолат дода мешавад. дуруст қайд кардед. мо пас аз касби истиқлоли давлатӣ ба яке аз масъалаҳои муҳими давлати ҳуқуқбунёд, яъне ҳуқуқу озодии инсон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир кардем. дар моддаи 5 конститутсия инсон ҳуқуқ ва озодии ӯро арзиши олӣ эътироф кардем ва давлат вазифадор гардид, ки ҳуқуқу озодии инсонро эътироф, риоя ва ҳифз намояд. меъёрҳои мушаххасе вуҷуд доранд, ки ҳуқуқу озодии инсонро дар ҳамин самт танзим менамоянд. масалан дар сатҳи конститутсионӣ ҳуқуқи истифодаи мухобирот, тарғибу ташвиқ, истифода аз воситаҳои ахбори умма кафолат дода мешавад, ба истиснои мавридҳое ки қонун муайян кардааст. яъне ҳамин истисно маънои онро дорад, ки агар маълумот ё фарз кардем гуфтугӯ ё истифодаи воситаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ба муқобили амнияти давлат нигарон дошта бошанд, ба муқобили ахлоқи ҷомеа нигарон доштанд, ба муқобили арзишҳои фарҳангӣ нигарон дошта бошанд ва ё мақсадҳои дигар, давлат метавонад, ки ҳуқуқ ва озодии инсонро маҳдуд созад. маҳдуд кардани ҳуқуқ ва озодии инсон ин маънои онро надорад, ки ин поймолсозии ҳуқуқи инсон аст, балки дар қисми 3 моддаи 14 конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон низ ишора мешавад, ки маҳдуд кардани ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд танҳо бо мақсади таъмини ҳуқуқу озодиҳои дигарон, тартиботи ҷамъиятӣ, ахлоқи ҷомеа, сиҳати аҳолӣ, амнияти давлат, нигоҳ доштани асосҳои сохтори конститутсионии давлат раво дониста мешавад. дар сурати берун по мондан албатта ки ҷавобгарии ҳуқуқӣ ба вуҷуд меояд. ташаккури зиёд. ба андешаи шумо, мо дар муборизаҳои иттилоотӣ муборизаро шиддат бахшем, шадид кунем, ё ин ки бо роҳи қонунӣ масъаларо танзим намоем? кадоме беҳтар аст ва дастёбтарем дар ҳифзи арзишҳои миллӣ ва таъмини фазои иттилоотӣ, ки ин фазои иттилоотӣ воқеан иборат аст аз он арзишҳое ки дар маҷмӯъ инсонсоз ҳастанд, ба нигаҳ доштани сулҳу суботи ҷамъият, сохтори конститутсионии давлат равона шудаанд. дуруст ишора кардед. аслан вақте сухан дар бораи ҷанги иттилоотӣ меравад, дар ҷанги иттилоотӣ фикр мекунам, ки ғолиб муайян намудан бисёр мушкил ҳаст. яъне вақте ки шахс дидгоҳи худро оиди ин ё он масъала муайян мекунад, бо кадом роҳу василае набошад, дар бештар маврид вай ҳамун дидгоҳи худашро ҷонибдорӣ менамояд. дидгоҳаш дуруст ҳаст, нодуруст ҳаст, лекин вай ин дидгоҳро ҷонибдорӣ мекунад. дар хусуси танзим намудани ҷангҳои иттилоотӣ
нигоҳ кардан лозим аст ки ҳамин муборизаи иттилоотӣ ба кадом самт равона карда шудааст. оё ба манфиати давлат, ҷомеа, ба манфиати шаҳрвандон хизмат менамояд ё на? мо шумо хуб медонем ки дар фазои интернетии имрӯза ҳазорҳо ҳазор маълумотҳое вуҷуд доранд ки ба ахлоқи ҷомеа, ба ҳолати рӯҳиву равонии шаҳрвандон таъсири манфии худро мегузоранд ва пешгирӣ кардани онҳо низ дар раванди рушди илму техника, дар раванди ҷаҳонишавӣ бисёр мушкил гардидааст. ҳатто давлатҳои абарқудрат баъзаи муайяни содда кардан ё нигоҳ доштани маълумотҳое ки хусусияти тарғиботиву ба амнияти давлат бар зидди амнияти давлат нигаронда шудаанд, онҳо надоранд. яъне дастгоҳе вуҷуд надорад ё бигем ки механизме вуҷуд надорад ки пеши роҳи маълумотҳое ки ба муқобили амнияти давлат, ба муқобили асосҳои сохтори конститутсионӣ, ба муқобили ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд равона карда шудаанд бигиранд. барои ҳамин бояд имрӯз мақомоти қонунбарори кишвар механизми аз лиҳози ҳуқуқӣ танзим намудани ҳамин масъаларо коркард намояд. бале, агар аз лиҳози ҳуқуқӣ муносибат танзим карда нашавад, пас дар ҷомеа холигӣ ба вуҷуд меояд. ҳамин қонун, санади меъёрии ҳуқуқиам мақсад аз қабул намояш он аст ки муносибати нави ба вуҷуд омадаро дар ҷомеа танзим намояд. дар сурати танзими ҳуқуқӣ пайдо накардан, пас ҷавобгарии ҳуқуқӣ ба вуҷуд намеояд. дар ҳоле ки ҷавобгарии ҳуқуқӣ ба вуҷуд наомад, шахс дар доираи озодие ки ба вай додааст, дар доираи тафаккуре ки вай соҳиб аст, ба дилхоҳ муносибат, ба дилхоҳ маҷро ворид мешавад. аз ин рӯ дар баробари он ки устодо ишора карданд, бояд маърифати баланди китобхониро мо сайқал диҳем, ҳолати равонии онҳоро беҳтар намоем, аз муҳити оила оғоз намуда ҷавононро дар роҳии худшиносии миллӣ тарбия намоем. ҳамзамон фикр мекунам ки бархурдор намудани насли муосир аз ҳадафҳои миллӣ, аз арзишҳои миллӣ, аз донишҳои ҳуқуқиву сиёсӣ ба манфиат холӣ нест. ташаккур зиёд. дар маҷмӯъ ба чунин хулоса расидан мумкин аст аз суханҳои шумо, аз андешаҳои шумо ки дар чанд самт бояд корро ҷонок кунем ва беҳтар гардонем. якум, тайёр кардани мутахассисон дар соҳаи журналистика. дуюм, зиёёни мо бояд фаъол бошанд. сеюм, ба вуҷуд овардан ё тарбия кардани шахсият дар асоси ташаккул додан ё ба вуҷуд овардан ё сохтани шуури миллӣ, баланд бардоштани донишҳои сиёсӣ, ҳуқуқӣ ва равоншиносие ки воқеан дар ин муборизаҳои иттилоотӣ, идеологӣ ба истифодабарандагон дар маҷмӯъ кӯмак мерасонанд. ташаккур барои суҳбат, барои андешаҳои ҷолиб. бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо суҳбати мо дар мавзӯи муборизаҳои иттилоотӣ, идеологӣ ки мақсади меҳварии он ҳимоя аз арзишҳои миллӣ, манфиатҳои давлату миллат ва дар маҷмӯъ суботи ҷомеа аст, ба поён мерасад. ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Наргиз Усмонова, номзади илмҳои филология, мудири кафедраи матбуоти факултети журналистикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, Нозим Маҳмадизода, доктори илмҳои фалсафа, профессор, декани факултети фалсафаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва Расулов Сайфиддин, равоншинос ва Некрӯз Сафарзода, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ ва як идда донишҷӯён аз факултети журналистикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. ин мавзӯъ ба ин иктифо намешавад. дар оянда низ итминон аст ки дар ин хусус суҳбат хоҳем кард ва масъаларо бештар таҳлил, баррасӣ ва амиқтар ба самъи бинандагон хоҳем расонид. то боздид саломату сарбаланд бошед.